ассалому алайкум дӯстони азиз, инҷо Москав ва мо дар наздикии қабристони Новодевичьи шаҳри Москав қарор дорем. дар ин ҷо хеле аз шахсиятҳои машҳуру маълуми Русия қабр шудаанд ва дар қатори онҳо фарзанди фарзонии миллати тоҷик, шоири машҳури тоҷик устод Абулқосим Лоҳутӣ низ макони охират ёфтанд, ки мо бо ҳамроҳии шумо қабри устод Абулқосим Лоҳутиро зиёрат хоҳем кард. яке аз қабристонҳои қадимтарини шаҳри Москав буда дар асри 15 ташкил шудааст ва аз соли 1904 ҳамчун қабристон ба қайд гирифта шудааст. дар ин ҷо калисои занонаи Москав ҷойгир буд. ба рӯйхати мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО низ дохил шудааст. дар атрофи қабристон хеле як девори баланди мустаҳкаме ҷойгир аст, печонида гирифтааст. воқеан ба девори Кремл ҳам монанд аст, хеле пояҳои мустаҳкам дорад. мо ҳозир ба қабристони нави Новодевичье мерем, чихеле ки гуфтем, барои зиёрати қабри устод Абулқосими Лоҳутӣ. қабристони Новодевичьи шаҳри Москва ин яке аз дарвозаҳои он мебошад. дар наздикии метро Спортивная, ҳамин ки мебинед, дар наздикии стадиони Лужникӣ ҷойгир аст. инҷо дарвозаи асосии қабристон. хеле сайёҳони зиёдам барои зиёрати инҷо меоянд, зеро чихеле ки гуфтем таърихи 500 сола дорад. ҳоло мо ба зиёрати қабри устод Абулқосим Лоҳутӣ шурӯъ мекунем. аз дари даромади асосии қабристон дар саргаҳи аввал ҳоло қабри устод Абулқосим Лоҳутиро. инҷо қабри устод Абулқосим Лоҳутӣ соли 1887 ва соли 1957 аз олам даргузаштанд. шоир ва инқилобгар Абулқосим Лоҳутӣ. вақте нишони қабрашон ба фикрам инҷо ҳайкали қалам. ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, кимрӯз чӣ хизмате ба мардум кард. худованд рӯҳи устод Лоҳутиро шод гардонад, қабрашонро обод гардонад ва раҳмату мағфираташро дур нагардонад. инҷо бо ҳурфи форсӣ ҳам номи устод нависта шудааст. Абулқосим Лоҳутӣ.
воқеан устод абулқосими лоҳутӣ дар қатори устод Садриддин Айнӣ яке аз асосгузорони адабиёти муосири тоҷик мебошанд, ки дар паҳлӯи устод Айнӣ дар ташаккули адабиёти тоҷик саҳми арзанда доранд. устод аслан эронитабор буда, ба ҳаракатҳои инқилобии Эрон пайваст мешаванд ва аз зулми шоҳ мегурезанд. аввал ба Озарбойҷон ва баъд ба Тоҷикистони Шӯравӣ меоянд ва баъдан дар Москав кӯчида то соли 1957 дар Москав зиндагӣ мекунанд ва котиби иттифоқи нависандагони СССР мебошанд ва дар Москав вафот карда дар ҳамин ҷо дафн мешаванд. зиндагии озодии инсону истиқлоли ӯст, баҳри озодӣ бадал кун, бандагӣ дар кор нест. бо як ҳафт дуо мо қабри устод Лоҳитиро тарк мекунем ва дар ин қабристон боз ду-се нафар шахсиятҳое, ки дар таърихи халқи тоҷик саҳми худро доранд, онҳоро зиёрат мекунем. ин қабри Юрий Лужков, мири шаҳри Москав то соли 2010 буд, ки тоҷикон хуб медонанд. инҷо қабри Юрий Никулин, ки мардуми тоҷик аз филмҳояш ӯро хуб мешиносанд. ҳамроҳи ҳамсараш. инҷо қабри Евгений Примаков, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия, аз шогирдони устод Бобоҷон Ғафуров, ки баъди устод Ғафуров директори Институти шарқшиносӣ буданд ва сарвазири Федератсияи Русия ҳам буданд. ҳангоми вазири корҳои хориҷӣ буданашон дар имзо шудани созишномаи сулҳи тоҷикон хеле хидматҳои арзанда карданд. Академик Примаков Евгений Максимович. дӯстони азиз, инҷо қабри Борис Елсин, аввалин президенти Федератсияи Русия, ҳамчун рамзи истиқлолияти Русия аз ҷумҳуриҳои иттифоқи ҷумҳуриҳои Шӯравӣ. дар сари қабри Борис Елсин акси байрақи парчами Русия ҷойгир аст. Борис Елсин ҳам дар имзо шудани созишномаи сулҳи тоҷикон хидматҳои назаррас кардааст. инҷо қабри яке аз сиёсатмадорони машҳури Федератсияи Русия, Владимир Жириновский. ва инҷо қабри Никита Сергеевич Хрушёв, ки роҳбари Иттиҳоди ҷумҳурии Шӯравии Социалистӣ
از سال 1953 تا سال 1966 راهبری داده شوروی خروشچف به تاجیکستان در هیئت عمومی.